ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. барое ки навори гузашта рӯзи гузашта будам видео мондагӣ будам ки барои очаҷонам ҳаҷ меравад. бисёри шумо муборакбодӣ карден. ҳазор раҳмат барои муборакбодиётон, барои комментариётон, барои суханои хубтон. беҳисоб шукрона аллоҳ мекунам ки чунин подписчикони азизу меҳрубон дорам. миннатдории бепоёни хидмат ба ҳар яки шумо мерасонам. худо ҳар куҷое ки ҳастен сарбаланду хонаобод бошен. барои падари фарзандо бисёр смс менависанд ки кӯдакоро омад хабар гирифт, куҷо шид, куҷо нашид. рости гап тамошобинони азиз, дар аввали омадагим кӯдакода иҷозат медодум, мақсад ҳамсӯҳбат мешуданд. баъдан дидим ки мақсад ягон фоидае надора. бисёр даъват кардем ки биёя кӯдакоро хабар бигира. худчон нахостанд омадан, дигар маҷбур накардам. барои ҳамин қадами мамен алоқамон наполни кандагем кӯдакорам аллакай ба ҳамин кору бори худчон бигем зайнитан садик мераванд, мехонанд, мераванд, мебиёянд. дигар фаромӯшам бигем кардагиянд падаршона. дами мамен падару модарашон хидмам. беҳисоб шукрона аллоҳ мекунам ки камбудӣ надорем. алҳамдулиллоҳ худованд ай ризқи додагиш боз зиёд додистаимона. дастмо бо ба дигароям расидистай барои кӯмак кардан. кӯдако бигем ки настоящи зиндагии кӯдаконашонам дидестиян. тамошобинони азиз, хулоса ай садик воспитатели Мустафо гуфт ки якум чи национальный пахта биёре сладости, хулоса чакчак доштиян. ака национальный сладости хидмончай ҳавло орзуқ намешаванд кам дахаливая. ҳафтум ки пироке ки ҳама вақт мекардам қати мавиз якум намуд украшени хушрош мекунам, мебарамаш крем торт ихали мумкин нест. яку садикда метарсанд ки кӯдако ягон кор нашаванд, крем чихали ҳаст нест. барои ҳамиқа дигар вибар набуд. дудона тухм рецептша рецептшда 180 грамм шакар, 360 грамм орд, я пачка разрыхлитель дадарани орд қуш кардагиям мавиз, баъд 250 грамм кефир. анакози тайёр мекунем. ба миксер мекунем, ҳамаша ба дастам кунӣ мешавад. тамошобино як тухма ба миксер задам, қати шакар тамом, кефир, орд ва ёша ҳамаша ба дастам тор додам. мавиза рехтам. инами хеле формаи калони бад нест, размеша куну медонам. инам хеле серд задам, мондам духовкаро 180 градусда гирён кардагиям. соати мо 6 саҳарай. гуфтам пироки свежи пухта барам саҳар кати. ина тамошобино хулоса инам хеле кам как шоколад кати, инам хеле ҳар хелаш кардам. мешава ба фикрам дадаи дар тайёрш када мерем мо. ёроне пироки фирмини афайрудоба очам дастархони фокиҳатӯй. чанд дастархона сета? Бита пакетки сета. мошаллоҳ, худо хушбахт шаванд. мепечонем баъд уштаку фатирои калон калон мешаванд. ана мошаллоҳ. тамошобинони азиз, ина бо заказома гирифтам аз пункт видеочи Фаберлик. и карат бигам ки бисёр заказ карда будам, чанд қашидки накарда будам заказ. рости гап исусу рафтам, Москва рафтам, ҳама чизам тамом шуда. ана имрӯз бо ҳамаша заказ кардам. заказо хеле шид кардаги буд. пеш ай Москва равин буд, ина омадан.
ана ҳамаша шумо нишон медем ки чи заказ кардагим новинкаҳо беҳад бисёранд. Мана навигари памперс бромадай, чизои детски бромадай, шампуне барои для новорождённый, масло, ҳамаи чизи барои кӯдакои навтаваллудшудагиам бромадай. ҳозир ҳамаша нишон медем тона ай пеш. Ай чизои новинка сар кунем. Рости маслаша уже ма истифода бурдум, наовардим пеши камера. Ино шампунша. Ин шампун барои кӯдакои навтаваллудшудаги якташ шампуне, якташ гел. Нигоҳ кунед. Ай 0+1+1 моҳа. Беҳад хушрӯ, ай качествашам хушрӯ, запахошам хушрӯ, маъқул шуд мада. Баъд ма ҳами бигем ки байша освежители ҳами компания Фаберлика беҳад дӯст медорам. Иҷа ма як 5-6 намуд освежител заказ кардагиам. ҳам хонада истифода мебарам, ҳам ҳоҷатхонадам истифода мебарам. Запахаш ҳар хелай намехел паракша як ним мекунӣ, тамом мешапӣ. Ино наваназина беҳад бӯи хушрӯ, бӯи стойки аст, сразу буш намерава. баъд якта маска худамда заказ кардам, якум бора заказ кардам, результатша бинам иншоаллоҳ навори ояндада, закази ояндада ба мегум тряпочни маска ҳай. Ман нағз мебинам, ухаживат кардан худамда нағз мебинам. баъд анаи барои керамически беҳад фоидаи зур дорад, сразу тоза мекунад, аҷоибот результат. Ина ма якташа тамом кардам, идиюмшай заказ кардам. баъд худамда 2 намуд гел заказ кардам. Мана гели пуртужу ва бьюти кафе. Гела ма нағз мебинам, гел ма бисёр истифода мебарам, почти ҳар рӯз ман истифода мебарам гела. баъд аи шампуно якум бор заказ кардам, инаш беҳад маъқулам шид. ҳозир иша накушодам, иша як бор кушодам, запахша дидам. Мана инам баробари ҳаминор 3 намуд шампун заказ кардам. Шампунош беҳад хушрӯ, мӯра тамоман мӯи сара намерезона, перхта нес мекуна, ай мӯи сар аҷоибот качества дора. баъд инай хали рексонаҳо набуданд. мужской заказ кардам барои муҳаммадҷона. ҳавас кадай очамада ҳамия заказ ка гуфт заказ кардамша. баъд рексонарам заказ ка гуфт заказ кардам, аки истифода намебора, барои ҳаваси дили бачаам заказаш кардам. барои хидмат 2 намуд айё тамом шудаги буда компания Фаберлик. мана ин каталог бо бромадай ино популярни бигем. ма постоянно айё заказ мекардам, ҳарчи мана бромад бо заказ кардам. ана инам рексона ҳай беҳад рексонаҳош бӯҳош хушрӯай стойкиай. анаи рексонаи бигем антибактериални шамада беҳад маъқул шид. ранги меги запах надора, неки дар асл ҳамихе запахаш нежни хушрӯе ҳаст ки як ҳодиса. баъд интимгел ма постоянно заказ мекунам, ваиш қариб тамом шуданда уже яктай дига запаса заказ мекунам. мада беҳад фоида мекунад барои воспаление, барои ҳаррӯза бигем ки тоҳурати намоз. баъд инаин шампул банзам мӯи сара ҳам тоза мекунад, ҳам гладки мекунад. детски шампуна чашми кӯдака намесӯзонад. баъд инаи барои тоза кардани подоконнику, столу, стули хонаву трезаву бигем чангу ҳамара хушрӯ мегирад. иш жидкая, инам хали барои либосшӯӣ, либоса гладки мекунад. чихеле ки либоса ҳӯй мекунӣ, я алова мепара ёки вай мешаку, ана ҳами ҳавая мегирад. баъд фақат ма аи заказ мекардам, ику ай ҳама любимчики ма ҳай. икарат 3 намуд заказ кардам. инаишам заказ кардам, ишам буш необычни хушрӯ аҷоибот. медоне бӯи харбзаву бӯи вай мекуна ананас якҷоя. бо айнишам заказ кардам. азишам мебинед иш бӯи малинаву бӯи глиссад барг мекунад барои либос. ҳам хестойки як бор мешӯяд, бовар кунед тамоми ҷои хонара фаро мегирад, бӯи бамазагиш, бӯи хушрӯш. анаи средствам аҷоибот хушрӯ. вақте ки ванара мешум тоза мекунам, аи як мешакам мебурам, блеск метиҳам, ярки тоза мекунаша, аҷоибот фасон мекунаша. инаям барои либосай типа ҳамида монанда. ина так
اینجا با ما زکاز کردم. نگاه کنین چند پچکه، 1 2 3 4 8 پچکه پلاستیل نبود. زکازم بهت بسیار بود نبود. اینو تنها برای خودم نیسته، اینو دخترای گروپم که شخصنش که در شهرشون نیسته. ما زکاز میکنم و یادا با پشت روی میکنم. مرحمت خواهشمندو زکاز کنین. رقم هایی که در روی اکران میبینین رقم های واتساپی ما. اگر واتساپ محکم کنن تلگرام دا میگذاریم. تلگرام شدگی تیار موندگی گپ که واتساپ محکم میکنن. انا پلاستیل عجیب بوده. در اپاکوفکاش نمیدونم چو 10 штук برامانه 10 штук داره. میتونین زکاز کنین. من ایرا اوجا استفاده بردم. رزولتات چه نشون دادگیم. وقتی که شبانه میپینشه سری میخیزی خل میکنی در اسمون برداشتی. بعد اینایی برای حجت خانه ایران بهت بلیسک میتیه. اینا هم خیلی تازه دخچه هایی که ای او میمونه و یا میروانن. بعد اینایی سریست و اینم برای همین ایده تزکاز کردگیم. من ایده تزکاز کردم. بعد همین سالفه زکاز نمیکردم. این همین سالفه که فرد تزکاز کردم ایو. بعد اینایو برای فوتی مامان بسیار استفاده میبرم سالفه که جوی نام دستم کم هست. ایش برای چندی شپنیر میبیل خانه اینم خیلی کارچی گرفتم توزه. بعد اینجا با ما زکاز کردگیم برای پوچه ما قوقای برای گلاد کشیدنش ای کریم زکاز کردگیم. پراشوک استیستینه. پراشوک ما چی معنی داره دخترو؟ اینجا 1 کیلو پراشوک ای لیکن جوابی 3 کیلو را میتیه. برای چی؟ برای که چخلی که پراشوک ای مگزین ما میگیریم ده 3 قشق می اندازیم که ای ده 3 قشق نه 1 قشق چای مایده می اندازی جوابی انامو ده 3 قشق میتیه. این 1 کیلو پراشوک 3 کیلو پراشوک مگزین بر 3 پچکه پراشوک زکاز کردم. پراشوک مونده بسیار میره کودک مایدن. این 15 منوت تا هر یک چیز موندن میگیرم. و اینجا بچه هم دو خودم ده دوخی زکاز کردم. انا دوخی بسته و چنی ای دوخی ها زیمنیان. آها عجایب بود. دوخی فسانی عجایب بود. خوش رو так ای زکاز کردم. мужской и сильный нестай нежный мужской нежный она и наш моя распылён кожа каштем ки дар вақти видео ғамм натен анаишам мужской дар тамос мебини ҳам бачаи ман рӯзи дуруст каталог дадаша боса намедонам ирак не чихе аҷайбот хушрӯай машаллоҳ. Я хозима по хонумош ба фикрам ки женский. Нагуфтам женский. Я намуд сладкий бамаза. Я ҳодиса ҳам қамаҳқулум шид. Бо я бини упаковкаш необычный барои падарам чихе аҷоиб буд хушрӯ. Так. Сразу хонум женское, мужское. Уже они запахш одам ҳис мекунад. Женские. О, не, мужское ба фикрам. И духи фирма Биоси. Ма якум бурай заказ мекунам. Ма гуфтам мужское ки не. Французский я ҳодиса бовар кунед кадоме бигира пушаймон намешава гарантияш кати. Ҳам хушрӯай. Чӣ бигӯм? Свежий, нежный, я намуд аҷойб буд хушрӯай. Неки бӯи лавандарам кам мекуна. Лавандарам ма беҳад нағз мебинам. Бӯи лавандарам мекуна. Ай духи доштам, и духи духтарима, и духирам кума дӯсте медорам ки и духи мигем ки ҷавониёи мара ба ёдам меёрад. Неки иш мужскойшай. И мужской шай, а и женский шам хастай. Маназа бини беҳад нежный хушрӯи популярный духия. Так, баъд я ин духия як тамайда ча аяк заказ кардагим метмакам тараққиб кунам. Ин духи барои чиам заказ кардам. Барои духтари апама. И ҳамин маълуме ки типа детский баринда бӯи гулое ки на баҳор да мешикуфан ку бӯи гули олучаи бӣ ҳам халӣ мекунам. Так. Хабажи таямила инай собунош аҷоиб хушрӯ фасонан.
ҳозир ман дар чашмом айни кадагим тоқат накардам, клёнкаша кандам, сразу дар таги чашмом кардам. И пачай, и сиёҳи таи чашма, варами таи чашма, маршинкаи таи чашма ҳамаша нобуд мекунем. Дар таи чашм мемонӣ 20 минут меиста мегириш. Хоҳӣ шабона, хоҳӣ рӯзона, фарқ надорад. Ям қимат неста, скидка кати мерава. Хай инаш айн майкав либосомо як бор гирифтагӣ нишон додагӣ будам. Брок, майкав, футболка барои бачаи апама заказ кардам. Памперсаш аҷоиботай памперсша. Мемонӣ памперсша кӯдак мана кӯдак агар мезак ҳам кана бовар кунӣ пешоба ҳам кана тамоман тар нестай мехи қоққакакай меқапи қоққай уже ма фитмада истифода будастам иш айдихтари апамай инами буд имрӯза закази мо инаи барои памадарам кардам уже далавон кадамш инами буд имрӯза закази мо тамошобинони азиз кадоми шумо дар чизе ки дар корай дар ватсапи ман бинависед ман шумо дар каталога роӣ мекунам дар каталоги нав каталога роӣ мекунам шумо тамошо кунед дар иҷа 10,000 чизай 10,000 чиз чизе ки шумо да маҳқулай чизе ки маҳқулайтонад ҳам скидкаю ҳам падаркаю ямане ҳама коргарои компания Faberlic скидка мекунандтона падарка мекунандтона шумо қадимо кор кунед бо барои шуморам скидка уже коргари компания кишли скидка мешава скидкаҳои компанияи Faberlic беохирай бовар кунед то чанде кор мекунед скидкаш калон шудан мегирад марҳамат биён қадимо кор кунед заказ кунед шуморам яке аз аъзоҳои компанияи Faberlic шавед мо хурсанд мешавем ки шумо бо мо кор кунед духтарои азиз тамошобинони азиз результат ҳаст ма доказат кардам ки компанияи Faberlic ягон ҷои фиреб нест дурӯғ нест 3 кӯдак партофтану шаҳри Москва рафтани ман и осон набуд барои мара ана и ҳамаш барое ки шумо боваринокитон зиёд шава ана кӯшишои ман барои ҳамин тамошобинони азиз мана рақамҳои телефони ма дар рӯи экран хоҳиш мекунам фақат занг назанед бинависед ҳатман ҷавоб метимтонад тамошобино имрӯз рафтам дар 6,500 гӯшт гирифтам инаин таги ин ҳама лаҳмай боло қабағадорак барои шӯрбо гирифтам лаҳмора бирён мекунам ранги қайла мемонам дига замарӯзӣ намекунам хунукиай тез ягон сибамазад мефурад медобри да қайлара мехӯри хай авқота мекунем лекин қайла мекунем бисёриша қайла када мемонам хидмам нағз мебинам ҳар саи гудакумам қайлара нағз мебинам як рӯз пеш буд 2 килора када будам дар 24 соат хӯрдемаш тараб бо бисёртар мекунам ёрдам чӣ мебинем على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من красотка Фатима джан Фатима ты красавица ты красавица нет почему нет где котенок? Она. Их уже 2. Чмеган вайо. Мамим бурунда у мама гуйюйту. Дастори шандари. Дастори дарашунака. دختری من برشایش دهی ماشاءالله کلام شده کورکاش روز بردم خریدمش کورکای اصولش نشیدش بعد زیمنیش نآورده بودم مایدش دیگه بدش اسینی کسی میگش این کورکاش 4,500 گرفتم همین کورکاش تاقه بروکش دیل نه پچینکوشم گرفتم ناو هم مای سر لباسی ناو کدیم دختری مده ها چی میگی؟ گازنی را یاد گرفته خیلی دستوری دارد کیان ویا؟ ایجا باشه تماشابینه خودم یا آش کدم
оши хайрихиш каси апам кудакоя меспорумшаю сафар ба шаҳри Новосибирск навор кадагиам. обязательно то охири навор тамошо кунен. бисёрӣ барои кор мепурсен. рақамҳои телефон ма ҳар як экранда мемонам, ҳар як комментарияда менависам. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. ана имрӯз ман сафар дорам ба шаҳри Новосибирск. ба мошини худам рафтестам. инаиҷа ман кадам намози шома хондам. ана кабудал шаҳай мекунам. дар ҳаққи мо дуогӯ бошен. барои мо сафари бехатар то Оренбург 3.5 соат вақтай. тамошобинони намо расидем дар шаҳри Оренбург соат 8 рона. ана соатои 5 буромадагӣ будем. оҳиста айрӯи 6 омадем. ана насиб иншоаллоҳ анаку сиякон ҷо бишинем шикамаси кна балки самолёта авқоти вай метиям ку авқоти ҳалол нест. баъд як бор додам ба филма узру вообще наметавонам фақат як стакан об медам. ана шикамона сер мекунем бо мерем бо иншоаллози аэропортам навор мекунам. ина тамошобино расидем да иҷа вертолёт самолёт итариса мондиан. и аэропорт якум буракум худо хоҳад ҳамаи шаҳрҳои россияро аэропорташа зиёрат мекунем. як дала вай мондагӣ самолёт мондагӣ. ино барои ваям ба фикр ман просто одамо бинад образец аэропорт. ина аэропорт Оренбург имеюя фаворина. ина миҷаҳак да мемонем пиёда як қад мекунем. ина тамошобино шишта самолёт калона салонаш майда ойношчикида шави хахшруя шавамон сурана бузунам тамошо када мера хашруй бада хайнам хали бечоадура. Дамы и господа, во время взлета основное освещение будет выключено. Кнопка включения и индивидуальное освещение находится на панели над вами. Благодарим за внимание. Ladies and gentlemen, last city for day. тамошобинони азиз, самолёти моро мегем да ҳаво парвоз кард. шабонарам беҳад манзараи зебо хушрӯ. вақте светои салона киштанд, треза чир киштига маълум нашид, видео када шид. камкам барои шуморо навор кардам. Новосибирск барои чи рафтестам? баромад дорум, даъватиям. як борама 3 шаҳр билет харида будам. Москва, Новосибирск, Тоҷикистон. анаҳози Новосибирск мерам, 3 рӯз да Новосибирск мемонам. баъди Новосибирск Тоҷикистон мерам, 3 рӯзи дига да Тоҷикистон мемонам. да уҷаам баромад дорум. ана баъд мебиём хона. барои чи? барои ки компания Фаберлика 25 сол шид ки кору фаъолият дорад. компания Фаберлик бизнеси шаҳри Москва бигем, российский бизнесай, ана надёжняй, алҳамдулиллоҳ ҳалолай. бисёриш менависанд ки ҳаромай, ҳалолай, бепул регистратсия меши. ана сами главни товарооборот, хариду фурӯшай. хариду фурӯш ай пайғамбармон Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам мондагӣ. барои ҳамиқа шахсоне ки комментариҳои ҳархела менависанд метавонед худтона ғам натиҳед. мо ай ҳама ҳоҷию муллоҳо пурсидагӣ ба кор кардастем. аллакай иҷа самолёти мо ба фурудгоҳи международни аэропорти Талмачёваи шаҳри Новосибирск бигем фуруд омад. мо фуромадем. алҳамдулиллоҳ ҳози акам қатъи оилаш мара ждат доранд. иншоаллоҳ ждат кунед навори оянда бо ҷолибтару хубтар мешава. ҳамроҳи модарам мешава. пешвозгирӣ пеш очам уже очам дар шаҳри Новосибирск қатъи акаомай. ждат кунед баромад ман мемонам. ҳама шабу баҳри шумо пешкаш мекунам.